то баргузории рӯзи интихоботи парлумонӣ ҳамагӣ як рӯзи дигар боқӣ мондааст. Дар саросари кишвар тамоми участкаву ҳаъзои интихоботӣ ба ин маъракаи муҳими сиёсӣ омода ҳастанд ва ҳамин ҳоло мо дар участкаи рақами 2 воқеъ дар мактаби рақами 8 пойтахт қарор дорем. аз ҷумла дида мешавад ки ин участка ё ҳавзаҳои интихоботӣ 24 соат назорат мешаванд. ҳамчунин дар ин ҷо барои афроди имкониятҳояшон маҳдуд барои модару кӯдак ва ҳамчунин утоқҳои тиббӣ омода шудаанд. комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ гуфт райдиҳӣ барои интихоботи парлумонӣ дар ҳудуди 3500 қитъаи овоздиҳӣ дар саросари тоҷикистон аз соати 6 субҳ то 20 шом ба вақти маҳаллӣ доир хоҳад шуд. ҳар шаҳрванде ки вориди қитъаи овоздиҳӣ мешавад бояд бо худ шиноснома ё ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсиятро дошта бошад ва баъдан ба интихобкунандагон баргаи рай пешниҳод мешавад. бо мо мана тайёр кардагӣ яъне ки мо 10 маъюб дорем участкаи худамон ба қутӣ ҳаст. худо хоҳад ҳамон рӯзи интихобот мо худомон ба хонаҳошон рафта хобанд онҳо дар он ҷо овози худашонро медиҳанд. масъулини қитъаҳои райдиҳӣ мегӯянд аз дирӯз нозирони байнулмилалӣ аз ҳавзаву участкаҳо дидан карданд ва ҳамзамон назорат аз сӯи мақомоти интизомӣ дар ин маконҳо шабонарӯзӣ роҳандозӣ шудааст. дар интихоботи парлумонии 1 марти соли ҷорӣ барои 63 курсии парлумон бештар аз 200 номзад рақобат мекунанд.